Салом алейкум дӯстон, ипекои новинкаи сангошон сангои тоза Сваровски, ипекои Купра, як либос 350 сона, доставка дохили Душанбе, Ройгон аз Душанбе берун, доставка 10 сомон 20 сомон, тарафҳои суғд 20 сомон, Хатлон 10 сом, тарафи Бадахшон 20 сомон доставка, ноҳияи Тӯбе марказ 10 сом доставка. Дӯстон бо диққат тамошо кунед, ҳамаи намуд ҳар як гулш қариб то 8-10 свет 10 ранг дорад. Сангошон ба қолаби қадр задаги беҳад маткашон бо диққат рангошо тамошо кунед. Як либосаш 350 сом, доставка дохили Душанбе, Ройгона. бо касоне ки бисёр мегиранд оптом барои савдо, барои ягон маърака, меҳмонои қадрдон, оптом подсвет ҳамаи рангша гиранд, арзон карда метавонед. нархи оптовиам дорем. дӯстон лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. намиё ҳамаш борои новинка, доставка ба ҳанҷа дорем. номерои телефонмон дар рӯи экран, номерои ватсапмон. касе ки заказ карда марҳамат рангша интихоб кунед. дар ватсап суратшо ки дар инстаграм суратшаро мекунед, доставка мекунед. дӯстон лайк, подписатсияро фаромӯш накунед.